салом, дуруд ба кулли форзабоно, ба кулли ҳамватано. рӯзи ҳамат ба хайру шодӣ боша. дар ин моҳи мубораки рамазон, дар ин моҳи тобову назомат дуо мекунем ки худованди бузург намозҳои хондагитонро ба даргоҳаш қабул бигардона, рӯзаҳои гирифтагитонро ба даргоҳаш қабул бигардона ва шаб дар як ҷо дар як ифтор шиштагӣ будем ки суҳбат кардем ки дар ҳамин мулки ғариб чӣ гапҳо гузаштаистай. ма ки гапҳоро бишнавуму шумода нагум, дилим мекафада. барои ҳамин қай гапа шунидум мега ки меоянд 10,000 метан мегӯянд ки акайни 10,000 бигӣ ҳамин картада парто хоҳиш мекунам. ака мо мардои мусулмон дар ин моҳи муборак сабоб шава гуфта, сабоба дарё кунем гуфта кори худмонро мепартоему, медавем ақафа ҳамин кор мешем. ин кори бениҳоят апасния, бигем ҳам хато намекунем, беҳад апасния. мақсад меоем 20,000 метата, мега акаҷон ҳам 20,000 бигӣ, бонуси мега 20,000 метатаву мегам 20,000 як картада парто. то дарав мегири ҳамин корро мекини картаи худат, пагаҳда мебини ки меян мебардоран мебаранад, ана ба капа дуд мекунад. ӯ пуле ки ту мепартои рост Украина мераву худо медона, ӯ куҷо мераву номаълум, ӯро ака ҳамун худшон медонану ҳамун корубори худшон. барои ҳамин ха эҳтиёт бошем. ҳамин корро одамеро ки намешиносем хоҳиш мекунам, одамеро ки намешиносем аққати ҳамун сару кор нагиред, инсонеро ки намешиносем сару кор нагиред. барои ҳамин ҳамавақт бо тамкин бошед, бо эҳтиёт бошед. барои ҳам беҳуда бузургҳо гуфтагӣ нестанд ки эҳтиёт ними ҳаёт. барои ҳамин қа эҳтиёт кунед, ҳама тарафа эҳтиёт кунед. бародарои азиз, ҳама бародари ғариб да дахл дора. хоҳиш мекунам ҳамин пул метантану фалон ҷорои ки ҳама дахобаш ҳамин намедонум ам як ҳунарай да, намедонум ам ин як ҳунарай. ана ҳамин чиза ёд бигирен. мардуми ғариб хоҳиш мекунам ҳамин чиза ёд бигирен ва тамкин бошед. ба ҳамеди кори хайр мекунам гуфта сарихтона дар бало намонед. зиндаву сарбаланд бошед. аки чизере ки шинидам ина пешкаши шумо кардам ки ҳамхеле кор шидестай, хоҳиш мекунам ҳамин корда эҳтиёт бошед. ва бозам бародаро дар ҷо гуфтанд ки мо граница рафта омадаистем, камакак душворӣ дора дар ин вақти гузаштан, не ки мо душвориҳоро худмон бартараф мекунем. касе ки граница мегзара, ина ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо, ина рақамошон. хай албатта ки ягон кор бедушворӣ нест. мақсад ки мерем мега камакак задечка мешавад, 3 соат 2 соат задечка мешавад, интизор мешем, баъди 2-3 соат ҷавобмон метан меоем. нафароне ки граница мегзаранд, ина ширкати Муҳиддин дар хизмати мо шумо. боқӣ сарбаланду хонобод бошед, дар куҷое бошед намошед, мардуми ғариб худованд нигаҳбонтон бошад. ҳама мардуми сарбаланди тоҷика худованд нигаҳбон бошад. моҳи шарифи рамазон ба ҳамамон муборак.